бахшида ба рӯзи 8 июл рӯзи майёбон дар чойхонаи сирдарёи шаҳри Хуҷанд байни шахсони дорои имконатшон маҳдуд мусобиқаи варзишӣ аз рӯи намуди шашка баргузор шуд. дар мусобиқа кормандони ташкилоти ҷамъияти нобинони Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд ва тарбиятгарандагони комплекс кӯдакони мактаби махсус барои кӯдакони қувваи бозирашон суст ва нобинои шаҳри Хуҷанд иштирок намуданд. дар фазои кушоду барҳаво иштирокдорони мусобиқа тавонистанд байни ҳамдигар бозии хуберо доир намоянд. баргузории чунин мусобиқаҳо ҳамасола барои чунин нафарон роҳандозӣ карда мешавад ва ғолибон бошанд бо тӯҳфаҳои идона қадршиносӣ мегарданд. امسال من بخش 25 سالگی وحدت ملی و 8 ایول روزی معیبان جمهوری تاجیکستان در همین چایخانه سیدایرا با دستگیر شهر خوجند مسابقه شهری عاید به نمود ششک بین شخصان امکاناتشان محدود برگزار می‌گردد. امسال هم همین مسابقه برگزار گشت در اینجا از تشکیلات جمعیتی ما از کارخانه ما مرکز اجتماعی توانبخشی جمعیت نوبیان تاجیکستان زیاده از 2000 نفر اشتراک دارند و اینچنین از کمپلکس کودکستانی مخصوص برای شخصان امکاناتشان محدود کودکان مکتب خوانندگان مکتب نیست در این مسابقه اشتراک دارند. бозии шашкаи шахсони нобино аз бозии шашкаи шахсони солим ба куллӣ фарқ мекунад. иштирокдорони ин мусобиқа мегӯянд онҳо бо эҳсоси даст метавонанд ба чунин бозӣ машғул шаванд. дар баробари ин он хоначаҳое ки мавҷуд аст дар вақти бозӣ ба онҳо кӯмак мерасонад. шашки мо нисбатан нобиноҳо албатта фарқият дорад. мо манехел барои фаҳмидани худо мо мо хоначаҳош ҳаст. хонача мо хекада гардимага мо медонем ки ба ҳаминҷо гаштан дар кор мо мегардим. барои ҳамин фарқияташ аз ваи мо ҳамин аст ки маними хоначаҳое ки дидистотон мо борои ҳамин мерем. ҳамин фарқияташ ҳамин, чунки агар набошад мо бозӣ карда наметавонем. мусобиқаи мазкур бахшида ба рӯзи майёбон ки ҳамасола санаи 8 июл доир мегардад гузаронда шуд. дар он наздик 30 нафар майёбон ки сину солашон гуногун аст иштирок карданд. аз комплекс кӯдакистони мактаби махсус барои кӯдакони қувваи бозирашон суст ва нобинои шаҳри Хуҷа низ дар он иштирок карданд. дар мусобиқа ҳар як нафар аз иштирокчӣ рақиби худро дошт ва бештар кӯшиш мекард дар вақти муайян гардида рақиби худро мағлуб намояд.